Як гурӯҳ шахсони ниқобпӯш, ки шаби 1 декабри соли равон вориди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзрез, ки ба як нафар шаҳрванди Ҷумҳурии Халқии Чин тааллуқ дорад, ғайриқонунӣ ворид гардида, соҳибмулкро бо истифода аз чӯбдаст ва корд таҳдид ва латукӯб кардаву аз он ҷо беш аз 300 ҳазор сомониро тасарруф карданд. Бо бурдани корҳои оперативии кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Рӯдакӣ тавонистанд ин ҷиноятро саривақт ошкор ва гумонбаронро боздошт намоянд. Гузориши навбатӣ дар ин хусус. Гоҳо нафси саркаш аз иродаи инсонӣ боло рафта бар ирода ғалаба мекунад, ки оқибати ин гуна мағлубият самараи хуб надорад. Зеро агар нафс бар ирода ғолиб ояд, инсон метавонад барои қонеъ ба шахсоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд, ба шумо тавсия дода мешавад, ки ба ин рақамҳои боваринок занг занед. Инҳо қариб 8 сол мешавад, ки дар хизмати муҳоҷирон ҳастанд. Шуморо ба любой намуд документ, бе регистрация, фальшивый будани ҳуҷҷатҳо, ба документҳое ки срок ш буд шидагия, хулас шуморо ба любой намуд документ граница тон мебаранд ва дар роҳ бошад ба ҷои шумо онҳо худашон ҷавоб метиҳанд. Документҳои шуморо аввал проверка мекунанд ва аз Москва шуморо гирифта ба роҳ мебаранд. Хулас, телефонро гирифта ҳозир занг занед ва ба роҳ бароед, ба шумо роҳи сафед. Гардондани нафси дунявиаш даст ба ҷиноят занад ва ин ҷиноят метавонад ҳаёти шахсро якумра доғдор созад. Санаи 1 декабри соли 2013 ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Рӯдакӣ роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзрез, шаҳрванди Ҷумҳурии Халқии Чин Хан Венбин бо ариза муроҷиат кардааст, ки шахсони номаълуми ниқобпӯш ғайриқонунӣ вориди корхонааш гардида, ӯро лату кӯб карда, бо истифода аз ресмон дасту пояшро бастаанд. Баъдан аз дохили сандуқи оҳанини ба соҳибмулк тааллуқ дошта 340 ҳазор сомониро тасарруф карда, аз ҷои ҳодиса фирор намуданд. Як нафарш мега дар мушт хеле якта дар ҷам зад, якта дар тори сар мега зад, як нафар дигаш корчави хеле дар ҷам монда, якташ дар ҷа, як нафар дигаш дар дасташ тиёқ мега рӯ палмон хеле пеш нест мега. Дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои фаврӣ ҷустуҷӯӣ бо гумони даст доштан дар ҷинояти мазкур шаҳрвандон Бозоров Сафаралӣ, соли таваллудаш 1993, бо бародари ноболиғаш, сокинони шаҳри Кӯлоб, Қурбонзода Умед, соли таваллудаш 2001, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, Ҳайдаров Сафаралӣ, соли таваллудаш 1994, сокини ноҳияи Панҷ, ҳамчун гумонбар дар содир намудани ин ҷиноят боздошт гардиданд. Мавриди зикр аст, ки роҳбари гурӯҳи ҷиноятпеша шаҳрванд Бозоров Сафаралӣ барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 161 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия пешбинӣ гардида суд шудаву ба худ хулосаи зарурӣ набароварда, бо ташкил кардани гурӯҳи ҷиноятӣ даст ба ҷинояти роҳзанӣ задааст. Даст ба ҷиноят задан барои Бозоров Сафаралӣ ин бори аввал нест, зеро номбурда гузаштаи доғдори ҷиноятӣ дошта, дар пайраҳаи ҷиноят таҷриба дорад. Ӯ барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 161 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия пешбинӣ гардида суд шудаву ба худ хулосаи зарурӣ набаровардааст. Гурӯҳи мазкури ҷиноятӣ низ маҳз аз ҷониби ӯ ташкил гардида, ҳатто номбурда барои ба даст овардани манфиати молӣ бо роҳи муфт бародари ноболиғи худро ба ҷинояткорӣ ҷалб намудааст. Айни замон нисбати қазияи мазкур дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Рӯдакӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишоти он идома дорад. Як гурӯҳ ҷавонон, ки дар содир намудани ҷиноятҳои дуздии маблағи пулӣ, телефонҳои мобилӣ, компютер ва рабудани воситаҳои нақлиёт гумонбар дониста мешуданд, аз ҷониби кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Шоҳмансур дастгир гардидаанд. Мутаассифона, бархе аз ҷавонони мо ҷои илму ҳунаромӯзӣ ба кирдорҳои номатлуб даст зада, бо ҳамаслакони худ нақшаи рабудани молу амволи бегонагонро мекашанд. Ҳангоми амалӣ намудани нақшаи хеш лаҳзаи андеша намесозанд, ки дунёи ҷавониро худ поймол мекунанду ҳаёти тираву тори паси панҷара онҳоро интизор аст. Аз ҷумла аз ҷониби кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Шоҳмансур як гурӯҳ ҷавонону ноболиғонро бо ҷурми дуздии воситаи нақлиёт, телефонҳои мобилӣ ва компютер дастгир намуданд, ки онҳо давоми чанд рӯз ба чунин кирдорҳои номатлуб даст заданд. Аз ҷумла Фирӯз Ҷураев бо як нафар ҳамаслаки ноболиғаш рӯзи 28 ноябри соли равон аз кӯчаи Айнӣ шаҳри Душанбе воситаи нақлиёти шаҳрванд Маҷнунов Маҳмадҷон, ки тамғаи ВАЗ 2109 мебошад, ғайриқонунӣ тасарруф карда, дар маркази савдои қисмҳои эҳтиётии маҳаллаи 63-ми пойтахт бар ивази 1500 сомонӣ фурӯхта, маблағи ба даст овардаашонро ба манфиати худ сарф карданд. Ҳамчунин аз ҷониби кормандони шӯъбаи мазкур ду нафар ноболиғи дигар барои содир кардани ҷинояти ғоратгарӣ ва дуздӣ боздошт гардиданд. Ин ноболиғон ба як нафар сокини шаҳри Душанбе дарафтода, бо роҳи зӯроварӣ аз ӯ телефони мобилӣ, маблағ ва як адад курткаашро тасарруф карданд. Инчунин аз манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон телефонҳои мобилӣ, компютер ва дучархаҳои ҷабрдидагонро дуздидаанд, ки бо ин кирдорашон ба ҷабрдидагон зарари иқтисодӣ расониданд. Айни замон номбурдагон ба ҳабси пешакӣ гирифта шуда, корҳои тафтишотӣ идома дорад ва нафароне, ки аз ин гумонбаршудагон зарар диданд, метавонанд ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Шоҳмансур муроҷиат намоянд. Шаҳрванд Эмомиддин Хушов, истиқоматкунандаи деҳаи Шайнаки ноҳияи Рӯдакӣ, ба кормандони милитсия дар он хусус муроҷиат кардааст, ки шаби 26 ноябри соли равон шахсони номаълум ғайриқонунӣ вориди манзили истиқоматии ӯ гардида, аз дохили ҷевон як миқдор ҷавоҳироти тиллоӣ ва як адад телефони мобилиашро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Пас аз муроҷиати ҷабрдида дарҳол аз ҷониби кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Рӯдакӣ гурӯҳи оперативӣ таъсис дода шуда, аз пайи дастгир намудани гумонбарони ин ҷиноят гардиданд. Дар натиҷаи доир намудани корҳои фаврии ҷустуҷӯӣ муайян ва ошкор карда шуд, ки ин ҷиноятро шаҳрвандон Азиз Буриев, соли таваллудаш 2000, ки пеш бо ҷурмҳои гуногун маҳбасӣ гардидааст, Мирзоалӣ Давлатов, соли таваллудаш 1994, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, ки айни ҳол дар кофтукови ҷиноятӣ қарор дорад, ва Ҷамшед Сафаров, соли таваллудаш 1999, сокини ноҳияи Вахши вилояти Хатлон содир намуданд. Ёдовар шудан ба маврид аст, ки боздоштшудагон бо ин кирдори ҷиноятии худ ба ҷабрдида 78 700 сомонӣ зарари иқтисодӣ расониданд. Айни ҳол оиди ин қазия корҳои тафтишотӣ идома дорад. Чанд нафар аз сокинони ноҳияҳои Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ва Ҷалолуддини Балхӣ вилояти Хатлон оиди гум шудани чорво ва дигар молу ашёҳояшон ба кормандони милитсия муроҷиат намуданд. Пас аз муроҷиати сокинон, кормандони милитсия тавонистанд дар кӯтоҳтарин муддат чанд нафар пешсудшудагонро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ боздошт намоянд. Офоқ Қодириён ин ҷинояти махсусро шарҳ медиҳад. Кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ду нафар шаҳрвандонро бо гумони дуздии моликияти сокинони ноҳияи мазкур дастгир намуданд. Инҳо Тошпуллотов Азизулло, соли таваллудаш 1983, сокини ноҳияи Кӯшониён, ҷамоати деҳоти Навбаҳор, пеш шаш маротиба бо моддаи 244 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудаву муддати начандони ба озодӣ баромаданаш боз дар чанд ҳолати дуздӣ гумонбар дониста мешавад. Чунончи Тошпулотов дар таърихи рӯзи 12 декабри соли равон ду адад дучархаҳои сокинони ноҳия Ҳокимов Ҳошимҷон ва Сафаров Ҷурабекро аз манзилҳои истиқоматиашон бо роҳи пинҳонӣ тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб задааст, ки бо ин кирдорҳояш ба шаҳрвандон зарари ҷиддии молиявӣ расонидааст. Боз ӯ такроран шабона тахминан соатҳои 20:30 бо мақсади дуздӣ ба манзили истиқоматии Мирзо Раҳматова Ҷумагул, сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ рафта, аз фурсати барояш муносиб истифода бурда, мехост бо тариқи пинҳонӣ аз оғилхонаи соҳибхона як сар чорвои калони шохдорро ба яғмо бубарад ва дар ин ҳолат Тошбулотов Азизулло дастгир карда мешавад. Инчунин Деҳқонов Ҳотамбек, соли таваллудаш 1995, сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, қаблан бо моддаи 244 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда бошад ҳам, аз кирдорҳои худ даст накашида, рӯзи 5 декабри соли равон бо тариқи ниҳонӣ вориди манзили истиқоматии шаҳрванди ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Қандаков Абдулмаҷид гардида, дар ҳолате ки соҳибони хона он ҷо набуданд, аз он ҷо як адад компютери тамғаи ноутбук, чор адад телефони мобилӣ, ҷавоҳиротҳои нуқрагину тиллогинро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад, ки бо ин кирдораш ба маблағи 11 800 сомонӣ ба соҳиби мулк зарари ҷиддии молиявӣ расонидааст. Кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ низ ду нафар сокини ноҳияи мазкурро бо гумони дуздии чорвои мардум дастгир намуданд. Инҳо Мирзоев Дилшод, соли таваллудаш 1983, ва Маҳмадраимов Бунёд, соли таваллудаш 1984 мебошанд. Ин нафарони гумонбар бо маслиҳати пешакӣ аз заминҳои чарогоҳҳои деҳаҳои Меҳрвар ва деҳаи Қиёмчашмаи ҷамоати деҳоти Чӯбеки ноҳияи Ҳамадонӣ чанд сар чорвои калони шохдор ва чорвоҳои хурди шаҳрвандонро бо тариқи пинҳонӣ тасарруф намуда, ба соҳибони онҳо зарари ҷиддии молиявӣ расониданд. Кормандони Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда як нафар донишҷӯи Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур, Шерзод Пираков, соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳмансури пойтахтро барои ба муомилот баровардани маводҳои тарфгарӣ дар шаҳри Душанбе боздошт намуданд. Ҳангоми кофтуков аз борхалтаи дастгиршуда зиёда аз 4000 дона маводҳои пиротехникӣ дарёфт ва мусодира гардид. Айни ҳол оиди кирдорҳои ғайриқонунӣ содиргардаи ин донишҷӯ корҳои тафтишотӣ идома дорад. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино низ дар натиҷаи роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар сокини ноҳияи Рӯдакӣ шаҳрванд Алимардонов Камолиддин соли таваллудаш 1982-ро барои муомилот баровардани маводҳои тарфгарӣ боздошт намуданд. Дастгиршуда оташфавораҳои тарфгариро аз вилояти Суғд ба шаҳри Душанбе интиқол дода, мехост ба фурӯш барорад. Ҳангоми кофтуков аз дастгиршуда 334 дона чунин маводҳо дарёфту мусодира карда шуд. Ин салитора аз ҳамҷа аз Конибодом ду бачаи ношинос. Ман ҳаваё харидорӣ кардам ҳамин ҳар копчаро салитора. 4,5 ҳазор гуфт, 4200 сомон да харидорӣ кардам ҳамаша. Оварда чоркунҷоша 250 сомонӣ бояд мефурӯхтам. Кулулооша 300 сомонӣ бояд мефурӯхтам, 4 донаша 18 донара 80 сомонӣ бояд мефурӯхтам. Айни ҳол нисбати ин нафар тибқи талаботи моддаи 199 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. Кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон мунтазам чорабиниҳои мақсаднок доир менамоянд. Санҷише ки дар ҳафтаи равон дар ҳудуди вилоят гузаронида шуд, ошкор гардид, ки ҳоло ҳам ҳастанд нафароне, ки бе иҷозатномаи махсус шишаҳои воситаҳои нақлиёти худро сиёҳ мекунанд. Гузориши навбатӣ дар ин бора. Абдуллоев Неъматулло, сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ҷамоати деҳоти Навобод, деҳаи Наврӯз, нақлиёти тамғаи Лада Приора рақами қайди давлатиаш ТЖ 0707 3303-ро бидуни иҷозатномаи сиёҳшиша идора мекард, ки ин амал хилофи қонун ё худ ҳуқуқвайронкунӣ ба ҳисоб меравад. Ба ин хотир нисбати номбурда бо моддаи 330 қисми 2 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. Сафаров Фазлиддин, сокини шаҳри Бохтар, низ нақлиёти тамғаи Тойота Кемри рақами қайди давлатиаш 0258 ДО 02-ро бо оинаҳои сиёҳшуда идора мекард, ки дар ин хусус ҳуҷҷати тасдиқкунанда надошт. Бинобар ин нисбат ба ӯ дар доираи қонун ҷарима татбиқ гардид. Бисёре аз ронандагон, аз ҷумла онҳое ки муҳлати истифодаи сиёҳшишаи нақлиёташон гузаштааст, бо ин вуҷуд дидаю дониста ё таваккал карда ба роҳ мебароянд, ки дар натиҷа аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дастгир мешаванд. Солиев Салоҳиддин, сокини шаҳри Бохтар, соҳиби нақлиёти Тойота Прадо рақами қайди давлатиаш 7073 О 03, аз қабили ронандагонест, ки бе ҳуҷҷати зарурӣ дар бораи истифодаи оинаҳои сиёҳи воситаи нақлиёт сари чамбари идораи автомобил менишаст, ки ин ҳолат ошкор ва нисбати ӯ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. Давлатов Раҷабалӣ бо нақлиёти тамғаи Тойота рақами қайди давлатиаш 412 ХХ 01 ва Саидов Рауфҷон бо нақлиёти тамғаи Тойота Кемри рақами қайди давлатиаш 1656 А 303, сокинони шаҳри Бохтар, ҳарду нақлиёти худро бе иҷозатномаи сиёҳшиша идора менамуданд, ки барои ин ҳуқуқвайронкунӣ нисбати онҳо санадҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, дар ин замина ҷаримабандӣ гардиданд. Бояд гуфт, ки андозаи ҷарима барои идора кардани нақлиёт бидуни иҷозатномаи сиёҳшиша ё бо гузаронидани муҳлат 6750 сомониро дар бар мегирад, ки иддае аз ронандагон ба ҷои дар зиндагӣ фоида овардан, баръакс ба иқтисодиёти оилаи худ бо чунин маблағи калон зарар ворид мекунанд. Яке аз қоидавайронкуниҳои дағалонаи роҳу нақлиёт беҳуҷҷат идора намудани нақлиёт аст, ки ин ҳуқуқвайронкунӣ ҷаримаи калон низ дорад. Новобаста аз ин, Иброҳимов Абдулҳамид, сокини ноҳияи Кушониён, нақлиёти тамғаи Опел Астра рақами қайди давлатиаш 0573 АВ 03-ро бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора мекард, ки барои ин амал ӯро бо моддаи 336 қисми 1 протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. Қурбонов Имомалӣ, сокини шаҳри Бохтар, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Опел Астра рақами қайди давлатиаш 0717 НН 03, ба ишораи бозистии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ итоат накардааст, ки барои чунин кирдор нисбати ӯ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд.